бовар мекунӣ духта бисёр буд барои ошиқ шидан, не ки дили беақли ман гаштаву баргашта бо тура интихоб кард. Панҷагилҷон, ишқи аввалам. Вой очай. What chokat ya? Hoje navbati akatid movaqqi akatine Natasha Marusha gashta. Bara dafsha xona xonada prikora. Andrey nom dora. Assalomu alaykum. Ma sho'ruxa. Vay o'li kudakam nazar nadorim. Shakabo. Free drinks in the house. بهترین подписчикои беҳтарин канал. Агар шумо дар Москва бошед, документотон проблема дошта бошад, вообще зиқ нашед. Инами рақамое ки дар экран мебинед, занг занед бо любой проблематона ҳал мекунад. мисол шумо барои мигратсиони картагирӣ ба Қазоқистон шамолборӣ бурда меёрад. Документотона ба худо 100% мекунад. Агар занг занед номи канали мо нагирин, 500 рубл арзон намекунад. Хай фаҳмидед чӣ кардан дар кор. Занг мезанед номи канали моро мегирин, аз дилшухӣ ба шумо 500 рубл скидка мекунад. Номерои телефон дар таги видеоам ҳаст. Чукай духтарак тинҷи? Ҳамин балоним кафи дай чу машина рафтастай. Ай, зиқ шуди. Ой ки багажа. Я минут духтарак фақат дам бигир. Ина духтарак тамом наки кишти ма. Ва, раҳмати калон. Агар бегаҳ бекор бошед метавонед ягон ҷо бирем бишинем. Агар шумода одоб набошад, а? Ҷон, может мерем, может дерси дохи как-никак. Раҳмати калон акаҷон. Беманаё. Эчи боша. مقب پردلت برای تره ساختم و ببین دستان دارتا نبینه با اختراع کدگی. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. She messed with the temperature. I wrote the song, but I am the messenger. Through the metropolis, there is no stopping this. Flowers and kisses, yeah. Ey, çok adosti, tu peşata niko kun? Hey! Akajon aybi mane bakhshish. Chale aybi tune, tu zadi moshini mana. Akajon ma vinawar nestim. Ha unam dikhta sinimai khali kade se flirt kade se namedonu. Bakhsh akajon yak keshi. Hamash aybi unam. Ехли дар концертка чиба дурӯғ мегӣ? Якдаҳ сол пеш агар зодрӯз медоштӣ, ҳама бачаҳко сум мепартофтанд ва меомаданд зодрӯзи ту.
ёки ягон падаркад мегирифтам. Аҳози чӣ? Оз яй сабабе ки интернет пешрафтагиай ҳар як тиш ба як сториси ҷонша халос кадестай. Мардак бише яхелат. Зодрӯздоро дароиш бикун. Happy birthday to you. Салом алейкум акаҷон. Мумкина? Йо, мумкина. Ака я адрес додан худада гуфтан ҳамин проблемаро ҳал мекунӣ ака. Худат оқаи? Ҳо. Гап заку чӣ проблема дорӣ? Акаҷон ами арӯсум ки датам кард, зангш мезанам менависмаш намебардора. Чико кунам? Ози ами бе ис се роҳ дора. Якам роҳаш. Дар мошин мешинӣ, қатъи арӯсо, ҳамин хелкас тораш мекунӣ фаҳмидӣ? Рашк мекуна миёя. Бо дуюм роҳ дора. Дуюм роҳ дастта капел мезанӣ фаҳмидӣ? Роҳиш мекунӣ, дилш месӯза мия. Оҳ, ана ҳама дараи гизалаш. Худаш, аташ, очаш, момаш, бобош ҳама каса гирья карда миёянд. Не, чӣ хел? Як сурати зиқита мегирам, 10 нафар дароя мекунам, поинш да смайли ки дора мемонам, болош да мерасам, Худо раҳмат кунам. Амин, тамом. Знаешь, делать стильно и легко. Я слышу, валит боком валико. Куда попал? Дали ножом. چه فرق بیرون نمیبره امروز درو دادر اولی پیور کار میکنی اینجا همه قشلوق همه الله کلمه ترسا سیدم همه را میزنم فرق نمیکنم یا برقتیم بیو مکتب رویم همه میگریزن ایما دفتری پودم مولا مرا میبینم میگریزن همه اینا نگاه کن گوش های کنی گوش آخه رافته این نمیترسه تمام دیگه همش میترسه ایما صرف چند میخونی؟ صرف 6 میگه با بی دورا چند سال شده هم صرف 6 میخونی؟ نه 4 سال شد نه 4 سال شد؟ رفتارت این باشد 2 سال پس معلومات هم میزنی خوش اومدی جانی من اومدی شهری مو وطنی مو رحمت جان اینجا کجای ما را جو بردی я не понимаю вообще خدا جانی من کارتوفوری اومدیم کارتوفا بیو это что такое непонятное инчи анхоти тоҷикия ҷон тез неста ба ту чӣ херақа хӯрдӣ ма бухӯ тез неста изуа ва сӯхте афшака ёрдате сӯхте мардуме сӯхте чистона букведиё янгака дануш дудка ё сӯ ой наз вуҷуд пашол нахӯша ҳана дуридме дар куҷо мегарди ту баъд қари мара мекушдӣ бахшиша мепурсӣ бо чӣ ба омадӣ чӣ мақсад дорӣ ту ман даҳоли дар кори намекушмад карочи сум дар кори ту зайбат кардӣ ранги нам ҷугиё шуда вечна сум мепурсӣ соф ҳами дунёра ҷугӣ гирифта ман ҳамин дугонам гуфтавдан ки қурбон як криса чӣ ба боваршон накардам охи билаонин гескема хай гӯшку биёй хали мекунем карочи ҳозир мара ягон сум буте деражаинда ҳеҷ наё орутсиё деражаинда 8 моҳ пас аёли куҷо вой маменӣ Ona itiraf bana tu kiyikdi. Ma arustum. Kisama iznasilavat kadiyam. Hay hunar nadori kujo arus mekapi. Rangi amu murdoy lavi qavri. Ay pushtinam khalishidi. Bovar ki khun mamakidi. Ya joy diga man namakidi ki fırsas bemezim dar tahana. Hey. Inam xi fıs. İzona mekashi. Inam çibat su mepirsi megi noxnoma droz kının baray binikovit. Efray moshina. Ha akı bufram ay moshina. Nameshi nami omadi am nasredim cazir nameshi nami korona meshi. Ebra pashol nakhuy. Pashol nakhuy? Xudat pashol nakhuy. Famidi? Davay. Bohun mek. Kasaki kapıda bize baba. Ya xilish gap mezanla ay kafa. Ya xilish dora da dasti şefon. Nondi da dide surada afro. Amadaki ay. İzindeki vay ay. Didi şakheda vay. Didi nata